ассалому алайкум бародаро. хотиррасон мекунем ки домтиҷаи саҳифаи худро дар инстаграм дорад. дар саҳифаи инстаграми худ мо маълумоти пурраро оиди ҳар як хона пешниҳод мекунем. марҳамат дар оида обуна шавед. ссилкаи инстаграм дар описания ва дар комментарияи видео. ассалому алайкум бародаро. хонаи навбатӣ пушти барки тоҷик новостройка духонага 55 метри квадратӣ евроремонт 465 000 сомон 42 000 доллар. ина бародаро отоплени свет об ҳама дора, ҳамашу дора. дуюм ошона дом худаш 15 ошона. натиҷаи потолок дора. кати ҳама чизи чораш. инҷа ҳоҷатхоная, дута термекс дора. инҷа ванна. инҷа дуюм ҳуҷра. лайк ва подпискаро аётон наброред. агар хона ба шумо писанд ояд ба рақамҳои 919 98 88 бараш занг занед. нархи хона 465 000 сомон 41 000 доллар. бо арзон меша. ина бародаро худи дом ҳоли сохта истанд, ҳоли наспоридан ки камтар пас рӯзҳои наздик баъд полни будкунона дома спора. пушти барки тоҷик сади мактаб ҳама чи ҳастай. отоплени свет об ягон мушкиле надора. ба рақамҳои 998 88 занг занед. бо савдо мешавад. ҳатман ба канали мо обуна шавед. лайкро аётон наброрен. фикри худо дар комментария нависену зарбулачаи назди подписатсия пахш кунед. саломату хонобод бошед.